ассалому алайкум бародарони гиромӣ. Бозам ҳам бахлашкаи афтол, бахлашкаи чой, бозам ҳами афтоби сӯзон, боз ҳам гандам. Дирӯз навбати пода буд, гандама мондем, навбати подара гузаро кардем. Имрӯз баргаштем тарафи гандам. Бародаро дар навори гузашта бисёр саволҳо доданд, гуфтем як ҷавобошро бигардонем. Саволи аввали буд бародаро ки хишаи гандама намерезона ҳамин тример. Бародаро тамошо кунед, ина гандами дараҷагимон. Хишаш иншоалло ки ҳамаш не, бисёраш дар ҷошай. ҷои дараҷагимон нигоҳ кунед ки хиша мебинед ягонта. Якта ҳамҷа ҳаст, ин замин нокандаа. Ин ҳаққи гиндишкоа, ҳаққи паррандаҳо. Бародаро ҳам хеле тоза медрава. Фақат ай дасти расо мебара. ҷавоби савола гуфтем ки хишаша намерезона. Баъд гандами мо тинуктарай, баъзиҳо гандамро ғавзтарай, и алафа надора. Алаф печак мегем 2-3 гандама, 5-6 гандама, 10 гандама якҷоя мепечуна. Агар гандамтун ғавзтар боша и хеле надошта бо беҳад хубтар медарай. Чӣ қадр гандам ғавз боша ҳамқа хишаша намерезона. Гандимо тинукай ҳамин қадар. Хайр, чӣ гум ба даст қати агар медравидем, ин зиёдтар хишаша мерезон. این سوال جوابش همین. گذشته از این برادرها گفتن کمباین آورده درویدن در کار خوبتر نیست. برادرها خوبه کمباین در جاهای ما نیست. یک تا هست ویرانه پرستگی. لیکن کمباین میدونه که انا ایرا دیده است یک وجب کمباین همین قبلان میدروه. ای زیادتر داره. اگر زمین همواری ساز باشد خیلی یک وجبش میمونه. یا که اگر هموار نباشه бисёртарша мемонам, хишаша мегира. Барои мо майдакаҳшам, каҳи майдаи гандам каҳшам бисёр лозимай. Барои мо ҳаракат кардан дар кор, ана ҳам хеле дравидан дар кор. Ҳамин рӯи замин. Чӣ қадар паст бидравӣ, ҳам қадар хубтарай. Ана наиҷаш тамошо кунем, ки ай рӯи замин дравидагиай. И ҷавоби дуюм савол. Ҷавоби сеюм саволе ки камбайн қати агар бидравӣ, як ваҷаб ду ваҷабш мемона, каҳ кам мемона, каҳа гирифта наметуни. Ё ки бигиришам хок қати зимистон гово намехӯранш. Боз чӣ савол дигар додад бе? Саволи дигари ин буд ки ҳамин оҳана, ҳамин тинкара хитсоз карда, ё ки ай магазин бардора, ай бозор харидем, дар дуруни гандам истодагиай, ай бозор харидем, 60 сомон дар ҷоҳои мо мефурӯшанаш. Дар бозор мумкин арзонтар боша. Тримерам 3 сол шуд, ай султони кабир харидагием 80 сомон, ҳамин хел. Картер надорад, картердорш хубтарай. Ина гандами мо. Барои драви дигар намуд алаф, барои драви ғаладона ҳамин беҳтаринай. Хайр, касе агар дошта боша ягон матаблок, ягон чи калонтар, дигар ягон гап намегӯям, ки барои ҳамин тример ҳамин тинка беҳтарин шай. Барои драви ришқа, барои дигар алафи табиӣ дравиданшон, ин тинка бо қадар намеша. Барои ки алафи табиӣ аррашай, ҳар хел алаф дора, инш дар он часпидагӣ ғамат метиҳад. Агар ришқаи тоза боша, туғриай. Не, ришқаи тозарам хуб нест ва як соли гузашта дида буди, ӯ чиз хубтарай. Ина бародаро, ҳамин хел гуфтанӣ доштам. Мо ҷамъ кардастем, ғизаҳои гуфтагира ҷамъ кардастем. Ҳо ана як лав дарза карда мондаистем, надидесте. Дарза карда мондаистем, хай тоқа ба танҳои ҳамин хелай. ҳавоам гарм шудагиай. Боз мегем камтар бидравем ба рафтан гирем тарафи хона. Гандамам зард шудагӣ. Ва дар охир бародаро гуфтанд ки наметои вақтои ахир нести. Бародаро ҳамин алафдарав ғам додааст. Ахирда омадем, каҳкашида омадагием. Каҳоро кашем як ҷоя базанем ва иншоаллоҳ ки бекор мешем, боз вомехӯрем. Боз ҳамун шляпаи каҷалаи мо, боз ҳамун худи мо, боз ҳамин риши дехонӣ. Зинда бошед бародари азиз. Мо кора сар мекунем. Ками дигар мондагиай. Бузишем хубтар. Дар амони Аллоҳ бошед, то боздид.